салом, боз барномаи хабар барои ту аст. манзуратон айни замон 99% сокинони ҷаҳон аз ҳавои нафас мекашанд ки ифлосшавии он аз меъёри муқарраргардидаи созмони ҷаҳонии тандурустӣ зиёд аст ва ба саломатии инсон хатар дорад. рӯз то рӯз корхонаҳо зиёд мешаванд ва дар баробари фоида доштан ба саломатии мо бо роҳҳои ноаён таъсири манфӣ мерасонанд. ҳоло дар беш аз 6000 шаҳри 117 давлати ҷаҳон мониторинги сифати ҳаво гузаронида мешавад. ин маълумот аз пойгоҳи иттилоотии навшудаи ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ дар соли 2022 оид ба сифати ҳаво мебошад ки пеш аз рӯзи умумиҷаҳонии тандурустӣ нашр шудааст. ифлосшавии ҳаво ҳар сол 7 миллион нафарро мекушад. марги онҳо ва инчунин бемориҳои бешумори дигарро низ метавон пешгирӣ кард, гуфтааст доктор Мария Нейра, директори департаменти тағйирёбии иқлим, саломатӣ ва муҳити зисти ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ. мутаассифона Тоҷикистон ба қатори 5 кишвари олудатарин миёни кишварҳои ҷаҳон дохил аст. бояд аҳамият диҳем ки таъсири ҳавои ифлос ба занони ҳомила, кӯдакони навзод ва наврасон таъсиррасон буда барои рушд кардани организм таъсири манфӣ дорад. ба хотири беҳтар кардани муҳити атроф барои нафаскашии беҳтар маслиҳат медиҳем ки дар хона албатта гули зинда парвариш кунед, дарахт шинонед ё субҳгоҳон ба сайру гашт бароед. ин барои беҳтар шудани саломатӣ ва пок нигоҳ доштани муҳити атроф хуб аст. хуб, шумо ҳавои минтақаи худро чӣ қадар баҳо медиҳед? ҳар чизе ки мехоҳед нависед, албатта дар комментария мо интизор ҳастем. то ин дам бо шумо будам чун ҳарвақта ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр дӯстон.